Hyundai Avante соли барориш 2010 мебошад. Дӯстони азиз, як соҳиб фақат ҳая кардагиай аккумулятор нав, балону нав, маслаҳош нав, мошин нозада дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Дӯстони азиз, соли барориш 2010 мебошад. Задни камера дорад, коробка автомат, ҳуҷҷатҳои солона, утилизатсия, ҳамаи ҳуҷҷат ҳаст. Мошин ягон проблема надорад. Дӯстони азиз, кондитсионерам кор мекунад, балонош дар ҳолати хуб қарор дорад, худи мошинам дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Нархи мошин бошад, дӯстони азиз, 88 000 сомонӣ мебошад. Барои харидорҳои аниқ боз ҳам арзонтар мешавад. Омада аз пешӣ дида маслиҳат кунед. 88 000 сомонӣ. Рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран. Марҳамат, дӯстони азиз, аз номи канали Rule TJ занг зада пурсон шавед. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад.